Дига дар ин ҷои ҷанг ҷангай, ҷои нанг нангай. Конечно, ахитан. 80 солам бошӣ, 100 солам бошӣ, дар хеле ҷо биромадан дар кор. Ахи, ина ма 101 дарабтагим омада кар кардем. Тамом, кор кардан дар кор. А, конечно. Кала монда набошан, қанша бизанани мардам. Ина дарвозаи деҳаи Гулистон айҷа. Ина ошиша, иҷара деҳаи Гулистон меган, боғу бӯстон меган, ира бира. Ина ватана ободӣ шави. Ина, ина паҳлавон меган, паҳлавон. Як қанша. Паҳлавон ҷана, я паҳлавон ҷана, я паҳлавон ҷана. Қанша бародарон кор ва фаъолият мекунанд. Ина, бародарои азиз, дар ҳама ҷои Тоҷикистон ободӣ рафта истодааст. Хеле хеле хушҳолем, хурсандем. Бозам дуо мекунем, ки анам хеле обод бошад ватани мо Тоҷикистон. Ҳакҳои бобиш. Боби ядомо бидена деҳаи Гулистон. Худо ҳамин ватанмон обод шававу пешравӣ шававу ҳама вақт тинҷӣ боша, ободӣ бошаву Тоҷикистон ба пеш. Аллоҳу акбар. Даст ба даст мешем, кифт ба кифт монда. Ана митакада. Аввал пешои дарои хонамон обод мекунем, дуюм маҳаллаҳомона, сеюм қишлоқҳо рустоҳомона, баъд ватани мо обод мешавад. Конечно. Ҳамдигарфаҳмӣ бошад, иншолло, ки ҳам хел пешравӣ мешавад. Зиндаву сарбаланд. Ина ма 101 дарабтам, ина лопатка гирифта омада. Ҳаракат мекунем, бачо, бачо, ҳаракат мекунем.